Салом алайкум, бародаро, братано, акао, додаро. Ҳамин общи блогеро дада, ба ҳамаи блогеро ки то дастгирӣ мекунанд, то блогерӣ мекунанд. Бародар ман на пишти и, на пишти вай, на пишти якас дигар. Ҳамин ҳақиқата гав мезанам бародаро, агар маъқул кона боша маърамат бинависем, чӣ боша бо фикромона мебурем. Пеш аве ки бародаро я одама дастгирӣ мекунем, я одама ёрдам мекунем, я одама барои Аллоҳ мегӯем, хайр мекунем. Аввал бинем, аз чанд тараф нигоҳ кунем, кам одам чӣ хелияд, кам одам кияд, кам одам ба чӣ мақсад айта кӯмак метавонад. Ай ҳаво фақат кор накунем. Ай ҳаво кор мекунем байни эхе нофаҳмӣ байни ҳамдигартон мешавад. Бародаро хай молодец, хорошо, что ки ҳамин ирси қатъӣ намекунем. Лекин бо бисёре ҳастанд ки нашаво бара ирси переводшон мекунанд, метинанд шон даҳо номе ханданд, мегӯянд тоҷикоиш ба иш соз намегирад. Лекин ҳамина накунем. алқа гуфтанем ки ҳамин кадомеро мекунем, дастгирӣ мекунем, кадомеро ёрдам мекунем, кадомеро чӣ коре мекунем. шои мақсад бинен ҳаматарафа нигоҳ кунем ки ҳамон одам чӣ одамае, ҳамон одам чӣ хеле одам. ҳоз як давр замоне шуда намеша фаҳмида намеша. як давр замони безеб шуда гайда. хича бечора мегира, хича нодор мегира, хича эхе мегира, камтар пула мебина, хича гум мекунад. ё камтар дастгириа мебина, дигар тамом худоро худои бедӣ мегӯяд. барои он дӯстон, рафиқон, бародаро, ман ваки на блогерам, на ягон вайо, на ягон чиз дигаре, ман ранги яхе бародаро муҳоҷирам дар муҳоҷиратон. ҳамин ҳар як кас бояд фикр қатъӣ кор кунад. мо озинем ҷада бестим бугӯ ман бечораи маитаи ман нодорум, маро ёрдам мекунад, лекин ба оянда мебинад ки ман дига чӣ ба мегӯянд ихел хел. Чунки аз ситуатсия дар сари ман худам шид. ман Москва дар будем, як бачаак омад, тоҷик бача. ака гуфт ҷо надорум, хов надорум, ита надорум, ростӣ ман кор мекунам. ваам кор мекард. хай гуфтум чӣ хел гуна мехе бачаҳои тоҷик фирем карданд, пула ман надодан. ман биё гуфтум бародар мебарам дар ҷои худам ҷод мекунам, кор таъмин мекунам, кор кард. хай гирифтум овардумш бачаро ҷои кор додумш, ҳамаша нормалия, ҳамаш 100%. 3 рӯз кор кард. ай барои Аллоҳ 3 рӯз кор кард. рӯзи 4 маст омад, рӯзи 5 тамоман ахмақӣ вая мебинӣ, тоҷики худ момад. бача гуфтум охи мо алҳамдулиллоҳ мусулмонем, ин коре ки ту кардести дар мусулмонӣ намегӯяд тем боле ки дар кофирӣ усубеса накан кор дар кор нест. як хеле қатим гав зад, як хеле чак возможност набуд ман вая дар интернет партом. ҳамин хеле ки ба ови хубӣ биё ҷура гуфтум инҷа бира марам ая даҳану бенӣ накаве айрис бинесам. биё ҷура сак бор путик табиги я нимша. ман ин кора дар ҳақш кардам. на пускай ки ҷой мера жал мекунад, чизе мекунад. ман дорум шоҳид дорум одамое ки доказатш кунад. барои бачаҳо, блогеро, мужикое ки дастгирӣ мекунем, мужикое ки дастгирӣ молодец, садқатон шавад, худо сафтона зиёд кунад, худо Аллоҳ аз шумо розӣ бошад, худо баракатона зиёд кунад, худо сартон дарда набинад. лекин он чӣ одамеро ки дастгирӣ мекунед, пеш ай дастгиритон фақат бинен ҳамон одам чӣ хеле одамад, бинен ҳамон одам кия чия. гап да як сум ду сум нест, гап да 1000 рубли 10000 рубли. мо муҳоҷирон нестем, мо роӣ мекунем, шумо дастгиритон мекунем. шумо аввал ҳамон одама бинед чӣ хеле одамад, баъд дастгирӣ кунед. дар паноҳи Аллоҳ, Аллоҳ нигаҳбонтон бошад.